салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. дар ҳақиқат имрӯзҳо симои пойтахти азизамон шаҳри душанбе зебою назаррабо мегардад, албатта бо бунёд гардидани боғҳои истироҳатию фароғатӣ ва дар ҳар як гӯшаву канори боғҳо майдончаҳои варзишӣ низ ташкил карда мешавад. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони навраси деҳоти чорбоғи ноҳияи варзоб манзури шумо гардонем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ва ҳамзамон толори варзишии сомон манзури шумо мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоварӣ мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Шаҳром Назаров. се сол шудааст ки дар толори сомон машқ карда истодаам. ман нозикиҳои гӯштинги зудоро меомӯзам. ман ҳамагӣ 5 та медал дорам, 2 тааш якум, 3 тааш сеюм ва аз паҳлавонҳои тоҷик ба ман Комроншоҳи Устоприён маъқул аст. мехоҳам ба мисли ӯ дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам. иштирокчии дуюм Юсуф Воҳидов. ман 2 сол мешавад ки дар гӯштинги зудо машқ мекунам. устоди ман Зокиров Хаём мебошад. ман ҳамагӣ 4 медал дорам, 1 тааш якум ҷо мебошад. мехоҳам ки бисёртар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. иштирокчии сеюм Беҳрӯз Сайдаҳмадов. ба ман гӯштингҳои миллӣ ва зудо маъқул аст. 1 сол аст ки ман машқ карда истодаам. аз рӯи гӯштинги миллӣ дар наврӯзиҳоам иштирок кардам. мехоҳам ки дар оянда аз рӯи гӯштинги зудо муваффақ шавам. иштирокчии чорум Усмон Рафиев. 2 сол шуд ки дар толори варзишии Сомо зери роҳбарии Турсунзода Шорух машқ мекунам. ман ҳамагӣ 18 медал дорам ва 7 тааш ҷои аввал мебошад. аз паҳлавонони тоҷик ба ман Қаримзода Абумуслим маъқул мебошад. ман дар оянда мехоҳам ки ба дигар давлатҳо рафта иштирок карда гӯштинг гирам. иштирокчии панҷум Билол Фаррухзода. тӯли 3 сол мешавад ки дар толори варзиши Сомо машқу тамрин мекунам. мураббии ман Шорух Турсунзода мебошад. 10 медал дорам, 7 та якум, 1 та дуюм, 2 та сеюм дорам. аз рӯи гӯштинги миллӣ дар наврӯзиҳоям иштирок кардам ва соҳиби бисёр тӯҳфаҳо шудам. ман дар ҷоми Сомон иштирок кардам. дар ҷоми Сомон ҷои якум шудам. мехоҳам чемпиони бозиҳои олимпӣ шавам. ва ниҳоят иштирокчии охирин Сомон Турсунзода. тӯли 3 сол мешавад ки дар толори варзиши Сомон машқу тамрин мекунам. ман ҳамагӣ 24 та медал дорам, ҳамагӣ 21 дорам, 2 та дуюм, 2 та сеюм дорам. ман боз аз намуди ҷиу-ҷитсу 2 та соҳиби камарбанд шудам. соли 2021 Москва рафта будам. ман дар он ҷо 2 касро мағлуб карда сазовори ҷои сеюм шудам. ман мехоҳам бисёртар машқ тамрин кунам, дар он ҷо ҷои аввал шавам. ман мехоҳам ки чемпиони бозиҳои олимпӣ шавам. дӯстони азиз, инак мегузонем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Хаём Зокиров. довари барномаи имрӯза Эраҷ Ҳамроев. дӯстони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаро аз давидан шурӯъ мекунем. инак дӯстони азиз, Шаҳром Назаров шартро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки масофаи 60 метрро дар муддати чанд сония тай мекунад ва мебинем суръаташ на чандон баланд аст.
Шаҳром Назаров масофаро дар муддати 11:69 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Юсуф Воҳидов. инак Юсуф Воҳидовро мебинем. бинандагони гиром бибинед ки суръаташ бениҳоят баланд аст. офарин мегӯем. бисёр яке аз варзишгари фаъол аст. Юсуф Воҳидов масофаи 60 метрро дар муддати 9:41 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии севуми барнома. Беҳрӯз Саидаҳмадов ба шарт пардохт ва мебинем ки оё метавонад ки дар кӯтоҳтарин муддат ба нуқтаи муайяншуда бирасад. беҳрӯз Саидаҳмадов масофаи 60 метрро дар муддати 9:35 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии чоруми барнома. Усмон Рафиевро мебинем. бинандагони гиром бибинед ки Усмон Рафиев суръаташ на он қадар баланд аст. ӯро зарур аст ки бояд суръати худро баландтар намояд. Усмон Рафиев амали мазкурро дар муддати 10:32 сония иҷро намуд. навбати Билол Фаррухзода фаро расид. инак Билол Фаррухзодаро мебинем. бинандагони гиромӣ, Билол суръаташ хеле хуб аст. Билол Фаррухзода масофаро дар муддати 10:20 сония тай намуд. навбати Сомон Турсунзода фаро расид. инак Сомон Турсунзода яке аз варзишгарони хурдсол, яъне ҷисман хурдтар назар ба рақибони худ шартро иҷро карда истодааст. суръаташ на чандон баланд аст. зудтар бошед. Сомон Турсунзода масофаи 60 метрро дар муддати 10:66 сония тай намуд. ҳамин тавр дар ин шарт Беҳрӯз Саидаҳмадов дастболо гардид. шарти аввали барнома аз давидан шурӯъ шуд ва ҳамин тавр Беҳрӯз Саидаҳмадов қобилияти хуби давандагӣ нишон доду соҳиби 10 хол гашт. Юсуф Воҳидов соҳиби 9 хол шуд. Билол Фаррухзода ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Усмон, Сомон ва Шаҳром мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ мавқеъ гирифтанд. бинандагони гиромӣ, барномаи матн аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ идома дорад. инак расидем ба шарти дуюми барнома. дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти навбатӣ оғоз гардид. дар ин шарт варзишгарон бо қувваву нерӯи даст вазни холиси худро мебардоранд. чӣ қадар ки қувваву нерӯ дорад, қувват ба тавоноии ин амалро иҷро мекунад. Шаҳром Назаров амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Юсуф Воҳидов фаро расид. ва мебинем ки барои Юсуф Воҳидов каме мушкил аст иҷрои ин амал. маълум аст ки бо иҷрои ин амал на он қадар ошно аст. шумораи ададҳо ба 20 расид. аллакай аз адади 30 гузашт иҷрои амалҳо. аҳсан мегӯем ба ин варзишгар. иҷрои амали Юсуф Воҳидов 36 маротибаро ташкил намуд. навбати Беҳрӯз Саидаҳмадов фаро расид. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон
ва варзиши шаҳри Душанбе ва ҳамзамон толори варзишии Сомон аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем. Албатта дар боғи мазкур тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. дар баробари сурат фароғат намудан ҳамзамон ана ҳамаи гуна таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки дилхоҳ алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ба ин макон омада ба обу тоб додани бадан ба варзиш машғул шаванд. беҳрӯз Сайдаҳмадов амали мазкурро 43 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Усмон Рафиев. дӯстони азиз, албатта дар ин гуна макони зебо, дар ин гуна як боғи зебо истироҳат, фароғат намудан ва ҳамзамон ба варзиш машғул шудан як фоидаи хубе дорад, бисёр роҳатбахш аст. дар баробари истироҳат фароғат намудан бояд ҳар сокини пойтахтро зарур аст, ки ин боғро тозаи озода нигоҳ доранд. Усмон Рафиев амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. навбати Билол Фаррухзода фаро расид. гуфтам ба маврид аст, ки ин варзишгарони хурдсол дар толори варзишии деҳоти чорбоғи ноҳияи Варзоб машқу тамрин мекунанд ва имрӯз бо ана ҳамун қувваву нерӯи худ ба барномаи матин омаданд, то ин ки ҳунару истеъдоди худро дар ин шартҳои барнома бисанҷанд. шумораи ададҳо аз 40 гузашт. ва мебинем, ки бисёр ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст Билол. албатта ин хатогиҳо аз мадди назари дувар дур намемонад. аз сабабе ки Билол Фаррухзода ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 46 маротиба ҳисоб намуд. навбати Сомон Турсунзода фаро расид. Сомон Турсунзодаро мебинем. Сомон Турсунзода яке аз варзишгароне аст, ки дар намуди куштани тарзи ҷудо бисёр натиҷаҳои назаррас нишон додааст. дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҳатто ҷумҳуриявӣ низ сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. ва ба хурдсолии худ нигоҳ накарда бисёр шоҳкориҳои зиёд нишон додааст дар куштани тарзи ҷудо. дӯстони азиз, ҳайати ҳакамон иҷрои амали Сомон Турсунзодаро 47 маротиба ҳисоб намуд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард.
баъди хотимаёбии шарти дуюм беҳрӯз сайдаҳмадов ба мисли пешин садрнишин аст. Билол Фаррухзода натиҷаи беҳтар нишон доду ба хати дуюми ҷадвал баромад. Сомон низ бо бартарии зиёд аз мақоми панҷум ба ҷои сеюм баромад. Юсуф, Усмон ва Шаҳром дар мақомҳои баъдӣ ҷой гирифтанд. дӯстони азиз расидем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ гузаштан аз монеаҳо мебошад. Барои иҷрои ин шарт Шаҳром Назаровро даъват мекунем. инак Шаҳром Назаров шартро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем, бисёр хуб гузашт, суръаташ хело баланд буд. акнун мебинем ки аз монеаҳои мушкилгузар гузашта истодааст. аз ин монеаҳо бениҳоят мушкил аст гузаштан. дӯстони азиз, иштирокчиён рӯзарост ки бояд шитоб накунанд дар гузаштани ин монеаҳо. иҷрои амали Шаҳром Назаров 21.81 сонияро ташкил намуд. навбати иштирокчии дуюм фаро расид. Юсуф Воидовро мебинем. бинандагони гиромӣ, аллакай як монеаро гузашт. акнун мебинем ки аз ин монеаҳо чӣ гуна гузар мекунад. Юсуф Воидов амали мазкурро дар муддати 22.36 сония иҷро намуд. навбати Беҳрӯз Сайдаҳмадов фаро расид. инак Беҳрӯз Сайдаҳмадовро мебинем. аҳсан мегӯяд, бениҳоят суръаташ баланд аст. зудтар бошед, зудтар бошед. ана ҳамин гуна бояд бо суръати баланд аз ин монеаҳо гузар намоянд. Беҳрӯз Сайдаҳмадов тавонист ки дар муддати 15.98 сония аз ин монеаҳо гузар намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Усмон Рафиев. инак Усмон Рафиевро мебинем. иҷрои амали Усмон Рафиев 19.41 сонияро ташкил намуд. навбати Билол Фаррухзода фаро расид. инак Билол Фаррухзодаро мебинем. аллакай монеаҳоро гузашт. аз ҳама монеаи мушкилгузар омад. ро зарур аст ки бояд шитоб накунад. иҷрои амали Билол Фаррухзода 25.41 сонияро ташкил намуд. навбати Сомон Турсунзода фаро расид. инак Сомон Турсунзода шартро иҷро карда истодааст. аллакай гузашт. аз ҳама монеаҳои мушкилгузар фаро расид. иҷрои шарти Сомон Турсунзода 30.51 сонияро ташкил намуд. билохира дар ин шарт Беҳрӯз Сайдаҳмадов ғолиб омад. дар шарти сеюми барнома ҳам Беҳрӯз Сайдаҳмадов пешсафиро аз даст надод. Билол Фаррухзода бо 25 хол дар зинаи дуюм қарор дорад. Сомон Турсунзода бо як хол камтар дар хати сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Юсуф ва Усмон бо 23 имтиёзӣ мутаносибан дар зинаҳои чорум ва панҷум ҷой гиранд. Шаҳром Назаров чун пештара дар мақоми шашум қарор дорад. бинандагони гиромӣ расем ба шарти чоруми барома. шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Шаҳром Назаровро даъват мекунем.
دوستان عزیز اکنون میبینیم که شهرام نظرов عمل مذکور اجرا کرده شده است. احسن میگیم به یگان خطاگی بسیار خوب اجرا کرده شده است. معلوم است که با این عمل آشنا است، همه روزه مشغول است. тамошобинон азиз бори дигар хотиррасо менамоем ки барномаи матнро бо дастгирии раисати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем ва ҳамзамон гуфтам ба маврид аст ки барнома бо дастгирӣ ва дар якҷоягӣ бо толори варзиши сомон манзури шумо гардида истодааст. شهرام نظرов عمل مذکور رو 50 مرتبه اجرا نمود. نوبت یوسف واحدов فرو رسید. یوسف واحدов رو میبینیم. یوسف واحدов رو میبینیم. اجرای این عمل برای مستحکم گردانیدن موشک‌های دست بسیار تاثیر مثبت می‌رساند، بسیار فایده آور است. هر نفر که این عمل رو اجرا می‌کند باوری کامل دارم که نتیجه خوب به دست می‌آورد. یعنی برای آب و تاب دادن بدن بسیار فایده آور است. аз сабабе ки юсуф воидов каме ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати якамон иҷрои амали ӯро 40 маротиба ҳисоб намуд. навбати беҳрӯз саидаҳмадов фаро расид. офарин мегӯем, бисёр хуб иҷро карда истодааст амалро беҳрӯз. беҳрӯз саидаҳмадов амали мазкурро тавонист ки 60 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати усмон рафиев. усмон рафиевро мебинем машқи болофишориро иҷро карда истодааст. аз сабабе ки масофа миёни дастонро хело калонтар гузоштааст, иҷрои ин амал барояш мушкил аст. шумораи ададҳо аз 40 гузашт. ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст. аз сабабе ки усмон рафиев ба хатогӣ роҳ дод, ҳайат якамон иҷрои амали ӯро 55 маротиба ҳисоб намуд. навбати билол фаррухзода фаро расид. инак билолро мебинем. албатта дӯстони азиз, тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз воситаҳои муаррифгари давлату миллат аст. албатта маҳз ба воситаи варзиш давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мегардад. дар он сурате ки агар онҳо
машқ тамринро хубтару беҳтар ба роҳ монанд. албатта дар оянда дар мусобиқаҳои сатҳи байниалмилалӣ дошта муваффақ мешаванд ва парчами кишвари азизамонро баланд мебардоранд, ки ин яке аз воситаҳои муаррифгари давлату миллат аст. ва мебинем ки Билол Фаррухзода ба хатогӣ роҳ дода истодааст. бояд миён бо анамин тахтапӯш бояд рост бошад. фикр мекунам ин бисёр хатогиҳои зиёд аст. албатта ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. аз сабабе ки Билол Фаррухзода ба хатогиҳои зиёд роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 58 маротиба ҳисоб намуд. навбати Сомон Турсунзода фаро расид. инак Сомон Турсунзода ба шарти барнома пардохт. акнун Сомонро мебинем чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. шумораи ададҳо ба 30 расид. Сомон хеле хуб шартро иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ. бинандагони гиромӣ, иҷрои ин амал албатта на он қадар мушкил аст. ҳар як нафар метавонад ки мустақилона ин амалро дар ана ҳамин гуна боғҳои зебо иҷро намояд. барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст, барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои қафаси сина бисёр фоидаовар аст. Сомон Турсунзода амали мазкурро 69 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. пас аз интиҳоёбии шарти чорум Беҳрӯз Сайдаҳмадов бо 37 хол садрнишин аст. Сомон натиҷаи хубтар нишон доду аз зинаи сеюм ба хати дуюми ҷадвал баромад. Билол Фаррухзода ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуд. Усмон Рафиев соҳиби 30 хол буда, Юсуф дорои 28 имтиёз аст. Шаҳром бо 23 хол дар зинаи шашум ҷойгир аст. тамошобинон азиз, расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. инак бошта ки довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт ки хубтару беҳтар ва зиёдтар истодагарӣ менамояд. қоидаи шарт амин аст ки бояд ҳар як варзишгар ана ҳамин гуна пойҳои худро дар анамин шакл нигоҳ дорад муддати тӯлонӣ ва дастҳо бояд пушти сар бошад. ҳар нафаре ки дастони худро аз пушти сар мегирад, аллакай ин хатогӣ ҳисоб мешавад ва аз идомаи бозӣ боз дошта мешавад. ва мебинем ки ҳоло қувваҳо баробар аст. ҳама иштирокчиён вазни холиси худро, яъне вазни пойҳои худро нигоҳ дошта истодаанд. то ҳол ҳеҷ кас хаста нагардидааст. қувваҳо баробар аст, аҳсан мегӯем. Беҳрӯз Сайдаҳмадовро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад. ана ҳамин гуна бояд пойҳо. ва дар ин ҷо Шаҳром Назаров аз идомаи бозӣ даст кашид. аллакай 5 нафар варзишгарони дигар шартро идома дода истодаанд. Усмонро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад.
беруз ҳам низ ана ҳамин гуна пойҳо бояд рост бошад, зеро ҳар як шарт қоидаи худро дорад. усмонро мебинем ки боз ба хатогӣ роҳ дода истодааст. ӯро зарур аст ки бояд пойҳояш рост бошад. зуд ба хатогӣ роҳ дода истодааст. албатта ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур намемонад. аҳсан мегӯем ба Сомон Турсунзода ки хело хуб пойҳои худро нигоҳ дошта истодааст. Билол низ бениҳоят шартро хуб иҷро карда истодаанд. ва дар ин ҷо мебинем ки зуд ду нафар варзишгар, Юсуф Воидов низ ба хатогӣ роҳ дода истодааст. бояд пойҳояш рост бошад. ана ҳамин гуна аллакай мебинем пойҳояш ба ларзиш омаданд ва аз идомаи бозӣ даст кашид Юсуф Воидов. акнун берузро мебинем. беруз бисёр ба хатогӣ роҳ дода истодааст. ӯро зарур аст ки бояд пойҳояш рост бошад. бояд зеро бисёр хатогиҳо зиёд дида мешавад дар амалҳои ӯ. билохира дигар натавонист ки то охир шартро идома бидиҳад. усмон ва Билол ва Сомон шартро идома медиҳанд. се нафар варзишгарони пурқувват. аҳсан мегӯем. бисёр шартро хело хуб иҷро карда истодаанд. аллакай хаста гардиданд ҳар се онҳо, дигар имкон нест. ва усмонро мебинем ки аллакай бисёр ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст. ӯро зарур аст ки бояд ин хатогиҳоро зуд бартараф намояд. пойҳои худро бояд рост нигоҳ дорад ва билохира аз идомаи бозӣ даст кашид. дар ин ҷо мебинем ки Билол ва Сомон шартро иҷро карда истодаанд. ҳар ду хело хуб, қувваҳо баробар аст, шартро хуб иҷро карда истодаанд. аҳсан мегӯем ба ҳар дуи онҳо, Билол ва Сомон. аҳсан мегӯем. Билолро зарур аст ки бояд дастонро пушти сар гузорад, пойҳои худро рост нигоҳ дорад. ба хатогӣ бояд роҳ надиҳад. офарин мегӯем ба ҳар дуи онҳо. Сомонро бинед ки бениҳоят бехатогӣ шартро иҷро мекунад. Билол бошад зуд пойҳояш ба ларзиш омаданд, зуд мавқеи худро иваз мекунад. каму беш хатогӣ ба назар мерасад ва боз хатогии худро ислоҳ мекунад. аҳсан мегӯем. бинед ки бисёр қувваҳо баробар аст. дӯстони азиз, ҳар дуи онҳо барои имтиёзи баландро соҳиб шудан рақобатро идома дода истодаанд. аҳсан офарин мегӯем ба Сомон ва Билол. ва мебинем ки боз Билол ба хатогӣ роҳ дода истодааст. Билолро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад. ана ҳамин гуна шартро бояд иҷро намояд. аҳсан мегӯем. аллакай дӯстони азиз, бинед ки пойҳои арзи онҳо ба ларзиш омаданд. тамоми қувваву нерӯи худро сарф намуда истодаанд. бисёр рақобат ҷиддӣ рафта истодааст. онҳо мехоҳанд ки яке аз дигари хубтару беҳтар ва бартарӣ нишон бидиҳанд дар ин шаҳр. аллакай мебинем ки Билол бисёр ба хатогӣ роҳ дода истодааст, вале ба ин хатогӣ нигоҳ накарда буд, рақобатро идома медиҳад. Сомонро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад, ба хатогӣ роҳ надиҳад. аҳсан мегӯем. дар ҳар дуи онҳо каму беш хатогӣ ба назар мерасад, вале ин хатогиҳоро боз зуд бартараф менамоянд. 4 нафар рақибони онҳо мунтазир ҳастанд ки кадоме аз онҳо дар ин шаҳр ғолибияти софро ба даст меоранд. аҳсан мегӯем. бинед ки бисёр дақиқаҳо сипарӣ мешавад. бинандагони гиромӣ, ҳоло ҳам онҳо шартро идома дода истодаанд. намехоҳанд ки яке аз дигаре заифтар бошанд, намехоҳанд ки яке аз дигаре сусттар баромад кунанд. ҳар ду қувваҳо баробар аст, рақобатро ҷиддӣ баромонданд. аҳсан мегӯем. ба ҳар дуи онҳо бисёр рақобат ҷиддӣ рафта истодааст. бори дигар хоҳиш мекунем ки пойҳои худро бояд рост нигоҳ доранд, ба хатогӣ роҳ надиҳанд. аҳсан мегӯем ба Сомон Турсунзода ки бисёр як варзишгари қавиирода аст. ҳарчанд назар ба рақиби худ ҷисман хурд аст, вале бинед ки аз идомаи бозӣ даст намекашад. офарин мегӯем ба Сомон Турсунзода ва ба Билол ҳам низ. аҳсан офарин мегӯем ки ҳар ду бисёр рақибони пурқувват ҳастанд. дасту пушти сар, пойҳо рост. Билолро зарур аст пойҳои худро бояд рост нигоҳ дорад. ана ҳамин баланд. Сомон ҳам бояд пойҳои худро баланд бардорад, рост нигоҳ дорад. ана ҳамин гуна аҳсан мегӯем. Билолро мебинем ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст. баландтар.
و بالاخره در اینجا بلال از ادامه بازی دست کشید. احسن میگویم با سامان ترسونزاده پس از رقابت طولانی در این شهر توانست که تا آخر رقابت کند و غالبیت را به دست بیارد. дар шарти ҳалкунанда тағйирот ба назар расид. Аниқтараш Сомон Турсунзода бо 46 имтиёз ба садри ҷадвал баромад. Беҳрӯз Саидаҳмадов бо 1 имтиёз камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. Билол Фаррухзода ба сегунаи беҳтаринҳо шомил гашт. Усмон Рафиев дар ҷои чорум, Юсуф Воҳидов дар зинаи панҷум, баъдаш Шаҳром Назаров қарор гирифт. тамошобинон азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи севими барномаи матинро Билол Фаррухзода касб намуд. аҳсан мегӯем ба Билол Фаррухзода ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба Билол Фаррухзода медалу ифтихорнома тақдим мегардад. ва ҳамчунин аз ҷониби толори варзишии Сомон тӯҳфаи хотиравӣ ба Билол Фаррухзода тақдим гардид ва фикр мекунам ин ҳам ба баҳри болидарӯӣ ва ҳавасмандгардонии варзишгарони наврас як таъсири мусбате мерасонад. ман дар барномаи матин иштирок кардам. соҳиби диплом, медал ва тӯб шудам. ман хеле хурсанд шудам. боғи парчами миллӣ ба ман бениҳоят маъқул шуд. ман дар оянда мехоҳам ки машқамро зиёд кунам, сазовори ҷойи аввал шавам. зинаи дуюм бошад насиби Беҳрӯз Саидаҳмадов гардид. аҳсан мегӯем ба Беҳрӯз Саидаҳмадов, яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯзаи матин ки дар ҳар як шаҳр тавонист ки натиҷаҳои хуб ба даст биёрад ва инчунин аз ҷониби толори варзишии Сомон тӯҳфа тақдим карда мешавад. дар барномаи матин иштирок кардам ва ҷои дуюмро гирифтам. ин барои ман натиҷаи хуб аст. шарти сеюм барои ман хеле писанд омад. ман машқҳоямро ҷиддитар мекунам ва омодагӣ хуб мебинам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин Сомон Турсунзода гардид. аҳсан мегӯем ба Сомон Турсунзода ва дар барномаи имрӯза тавонист ки унвони қаҳрамониро ба даст биёрад. ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе медалу ифтихорнома тақдим мегардад ва ҳамзамон аз ҷониби толори варзишии Сомон тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда шуд. дар ин боғи парчам ин матин буд. ман дар он ҷо иштирок кардам. хушбахтона сазовори ҷои аввал гаштам. шартҳо барои ман ҳамин қадар ошно будам. ман мубориза бурдам. касе машқ кунад ба мақсадаш мерасад. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва ҳамзамон толори варзишии Сомон ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда мешавад. ифтихорнома ба Юсуф Воҳидов тақдим мегардад. ифтихорномаи дигар бошад ба Шаҳром Назаров мукофотонида мешавад. ва дар баробари ифтихорнома ҳамзамон тӯҳфаи хотиравӣ ба Шаҳром Назаров тақдим мегардад. дӯстони азиз, ифтихорномаи навбатӣ бошад ба Усмон Рафиев мукофотонида мешавад. аҳсан мегӯем, Усмон Рафиев ҳам яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯза буд.
тамошобинони азиз, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва ҳамзамон толори варзишии Сомон аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.